салом арз мекунем ба кулли шумо. ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. рафтем. оғоз мекунем аз овозаҳои трансферӣ. ҳаким зияш нимиомадгари дастаи аякс ки мавсими гузашта ҳамроҳ бо ҳамдастагонаш дар лигаи чемпионҳо футболбозони бузургро ба зону шинонданд, ба дастаи челси мегузарад. аммо ҳоло не. ин гузариш тобистон амалӣ мешавад. ҳамаи гапҳо дар ин маврид миёни челси ва аякс пухтаанд. танҳо тобистонро интизор шуданд дар кор. то имрӯз мегуфтанд ки месси ба ювентус мегузарад. инро пинҳон кардан намешавад ки аксарият ба ин трансфер боварӣ дошт. шумо тасаввур карда метавонед ки мессию роналду дар як даста бозӣ кунанд. ин лоиҳаи ба қавле фаҷтарин дар таърихи футбол мешавад. дар ин маврид метавон соатҳо гап зад, вале ин ақидаи ман аст ки лоиҳа кор намеояд. хулас Маурисио Сарри рад кард овозаи оне ки месси ба ювентус мегузарад. ӯ дар нишасти матбуотӣ гуфтааст ки месси бозингари барселона аст. агар ман раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ мешудам, мегуфтам ки Сарри ҳарза мегӯяд. аз ин рӯ ҳеҷ гоҳ дар ин маврид гап назанед ва дар фикрашам набошед. инро сармураббии ювентус Маурисио Сарри гуфт. аз ин рӯ дур кунед он фикреро ки дар саратон ҳаст. мо дар боло гуфтем ки Сарри ҳатто аз гузариши месси ба ювентус хабар надорад, аммо дар барселона гапу калончаҳо хеле зиёд аст. собиқ директори варзишии бошгоҳи барселона Аредо Брайда чунин ибрози ақида кардааст ки месси ва роналду метавонанд ки дар як даста бозӣ кунанд. онҳо ку беҳтарин бозингарони дунёянд. ин хел футболбозони касбӣ метавонанд дар якҷоягӣ корҳоеро кунанд ки ҳамаро ҳайрон созанд. месси беҳтарин футболбоз дар таърихи барселона аст. ӯ аз 13-солагӣ унҷо бозӣ мекунад. дар ин муддат ӯ ҳамчун як аъзои оилаи бошгоҳ аст. рафтани ӯ мушкил аст, аммо номумкин ҳам аст, гуфтааст Аредо Брайда. тобистони гузашта ёд доред моҷарои баргашти Неймарро ба Барселона. ҳоло ҳам гапу гапчаҳо дар он маврид идома доштааст. дирӯз собиқ ноиби директори бошгоҳи Барселона Жорди Месре гуфт ки мо воқеан барои Неймарро ба Барселона овардан кӯшиш мекардем. тамому саъю талоши худро ба ин гузариш равона кардем, аммо бенатиҷа шуд. дар ин кор на танҳо раҳбарият, балки капитани даста Лео Месси низ талош мекард. мо аз ӯ пурсида будем ки розӣ ҳастӣ барои баргашти Неймар. ӯ гуфт ки бале, ман розиам, аммо ҳамаи кӯшишҳои мо бефоида шуд. сомонаи тоҷикии варзишӣ бо номи чемпионат тиҷӣ матлаберо дар мавриди бозингари мисрии дастаи ливерпул Муҳаммад Салоҳ нашр кардааст. ин сомона чунин сарлавҳа дорад ки Муҳаммад Салоҳ ба Олимпиада меравад? аломати суол гузоштаанд. ба он хотир маводи мазкур чунин унвон гирифтааст ки сармураббии мунтахаби олимпии Миср Шавқӣ Ғариб иттилоъ додааст ки ҳамлагари дастаи Ливерпули Англия Муҳаммад Салоҳ барои иштирок дар бозиҳои олимпии Токио 2020 ба ҳайати тими миллии олимпии Миср даъват шудааст. сомонаи Кингфути Миср дар истинод ба ОН Спорт аз забони сармураббӣ чунин меорад: аз байни се футболбозе ки аз 23 болоанд, ҳоло мо танҳо ба Салоҳ пешниҳоди иштирок дар Олимпиадаро кардем, зеро ӯ дар қатори се футболбози беҳтарини ҷаҳон аст. намоянда ё худ агенти футболбози Ливерпул Рами Аббос Исо дар твиттераш баъд аз паҳн шудани ин хабар чунин навишт: даъват воқеан буд, вале Салоҳ қарори ниҳоии худро набаровардааст. ёдовар мешавем ки тобистони имсол бузургтарин чорабинии варзишӣ дар ҷаҳон 32-юмин бозиҳои олимпӣ дар Токио баргузор мегардад. футболбози рус Дмитрий Тарасов боз ҳам мавзӯи баҳси расонаҳои иттилоотӣ гашт. барои ӯ ин аввалин бор нест ки бо чунин ҷанҷолҳо дучор гардад. ин навбат ӯ аз сартарошхона аксе дар саҳифаи инстаграми худ гузошт ки сартарош чеҳраи осиёӣ дошт ва Тарасов зери ин акс навишт ки коронавирус. ин амали ӯ интиқоди шадиди ҷомеаи ҷаҳониро барошуфт. ташкилоти футбол зидди расизм дар аврупо ин амали ӯро нодуруст шаҳр дод. ин ташкилот гуфтааст ки мутаассифона дар расонаҳои иттилоотӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ мо дар мавриди коронавирус бисёр ҳолатҳои расизм доштаро эҳсос мекунем. аз ин рӯ шояд мо бар зидди Тарасов бар ин нафарон таҳримҳо пеш биёрем. худи Тарасов дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст ки онҳое бо ман дар инстаграм обуна ҳастанд медонанд ки ман то кадом андоза шух ҳастам. он нафаре ки мӯи маро ором медод бевосита бо ман дӯст аст ва аз ин шӯхӣ ман пешагӣ огаҳӣ дошт. аз ин рӯ беҳтар аст дар ин мавзӯъ дигар ҳарф назанем. ин шӯхии ман маънои онро надошт ки шумо фикрашро мекунед. ин шӯхӣ буд, шӯхӣ, навиштааст Дмитрий Тарасов.
собиқ сармураббии дастаи Тоттенхем Маурисио Почеттиноро дар бозии дастаҳои Брентфорд ва Лидс диданд. Унҷо Почеттино бо котиби шуъбаи тарғиботии дастаи МЮ Нил Эштон бозии дастаҳои мазкурро тамошо мекард. Пас аз ин дар расонаҳои иттилоотии хабарҳое нашр гардид, ки мегӯянд дастаи Манчестер Юнайтед дар арафаи шартномабандӣ бо ин мутахассиси аргентинӣ аст. Фарзияи дигаре ҳаст, ки гӯё сабаби ба ин бозӣ ташриф овардани Почеттино ин дӯстии деринаи ӯ бо сармураббии дастаи Лидс Марсело Биелса аст. Кадом фарзия дуруст аст, худо медонад. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.